ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба видеои мо. Анами рақамое ки айни замон дар рӯи экран дида истодаед, ин рақамои фурӯшанда ҳаст ва ҳозир ма сандуқҳоро нишон метиҳам. Агар дар кор бошад ба анами рақамҳо нависед. WhatsApp, Viber ва Imo дора. Бо пурратар ҳамаи ами информатсияро аз худи онҳо пурсон шавед. Тамоми маълумоте ки барои шумо дар корай, боз ҳам новинкаҳошона ба шумо сурат гирифта мепартоянд. Марҳамат то охири видеоро тамошо кунед. Анами намуд сандуқҳо ҳастанд. Ино ҳам аз пешаш кушода мешаванд ва ҳам аз боло. Марҳамат бисёр ҳам чизи ваяй хубай. Мисол тахта поён намефурориву аз пеш мисли шкаф кушода чизи даркориро мегирӣ. 700 сомаш мада мақбул шуд, хушрӯ сафед. Инчунин ҳаст 600 сомона, 550 сомона. Ино мебиниё бисёр хоҳиш карда буданд. Ана бо 600 сомона ҳастай ва ма ба навор гирифтам. Дӯстони азиз, як видео пеш курпачои ами мағозаро ба навор гирифта будам. Ҳозир бошад дариҷа ман сандуқҳоша нархоша ба шумо мефаҳмонам ва ҳар якташа чӣ хеле ки дида истодаед нархош навистагиай 500, 600, 700 ам хе. Инаи сафедшам хушрӯай дурунуш мебиниай сандуқҳои ба қуввати хушрӯ. Марҳамат аму рақамое ки дар визитка буд. Инаи 650 сомон. Аму рақамода нависед чизе ки ба шумо дар кора, чӣ курпачаворӣ ва чӣ мисол анами сандуқҳо метавонед пурсон шавед. Видеои ояндаи моро интизор шавед. Ҳозир ҳамин видео дар охириш да камакак мебелора нишон додагим, вале видеои ояндада бо пурратар мебелорам. ҳаминҷа да ма ба навор гирифтагӣ ҳастам. Касоне ки мисол хоҳиши мебел харидан доранд, метавонанд занг зада бо нархнавора гуфтугӯ кунанд. Ана ин стилои туркӣ 650, 700 сомон. Ҳозир бо дигар ҷӯша пурратар ами сандуқҳоро ба навор гирифтагим. Тамошо кунед. Ина бинед, ини стилшам хушрӯай бисёртар. Ҳозир арӯсакҳо ҳамин намудора харидорӣ карда истодаанд ва чӣ тавре ки ба мо фаҳмонда фурӯшанда ки мо тахтаҳошон ба қуввати хушрӯай мисол ҳангоми пасуда гузоштан ҳичӣ намешава. Инаи барои косметика гирифтани арӯс 250 сомон сандуқчаи майда. Аз инам бисёр хушрӯ харидорӣ карда истодаанд ва иниша бинед чӣ хел материалаш хушрӯ 700 сомон. Чӣ тавре ки гуфтам фурӯшанда гуфтан ҳам почаҳои ами сандуқҳои мо ба қувватай ва ҳам тахтҳои ба қувваткатӣ сохта шудагиай. Бемалол шумо метавонед ки пасудаҳои худтона ё ин ки лавозимоти арӯса дохили анамин сандуқҳо гузошта ба хонаи домод гусел кунед. Марҳамат тамошо кунед дӯстони азиз. Беҳад рангҳои хушрӯ дора. Интихобшам васеъ. Ана кожниш и кожаи сафедаш 550 сомон. Ино ҳамаш 120 дарозишон 120. бо агар кадом размере ки барои шумо дар кор бошад, метавонед ки ҳамин рақамое ки нишон додам нависта анамун размери даркоритона пурсон шавед. 700 сомоношана иноян, 750 сомона бо низ ҳаст. Иноям ҳамаш ҳам ҳаст ки пешаш кушода мешава ва баъзеош намешава. Кадом намуде ки мисол шумода қулайтар аст, удобнотар чӣ хеле ки меган ҳамун намудша бо мебелтон якранг карда харидорӣ намоед. Сохтуш аҷоиб хушрӯай. материалое ки сохтагианд ҳамаш якумсортай чӣ хеле ки ба мо фурӯшанда нишон дод. 650 сомона, 750 сомона. Яъне рангҳо 750 сомонӣ будиянд. набинед беҳад зиёдаи сандуқҳошон интихобуш барои арӯсҳо. чӣ хеле ки нав дар саршавии видео дидед, ҳам мисол кандакорӣ дора, мебелӣ доранд ва ҳам ана ин намудҳо аст стилои туркӣ. Кадом намуде ки барои шумо дар корай волидайни азиз, метавонед омада бинед ва барои фарзандони худ интихоб кунед. Ин видеоро ман аз Корвон Сити, бинои Корвон Сити ба навор гирифтагӣ ҳастам. ҳозир даромадгоҳшам ҳаст. ин мағозаи рақами 81 ва 91. ҳамин ҷое ки
ман видеоро кардагӣ ҳастам. Инчунин рақамҳои савдогар ҳаст. Метавонед бо пурратар маълумота аз худи савдогар гиред. чӣ тавре ки ба мо гуфтанд ин нархҳое ки мо нишон додем ҳамаи инҳоро бо арзон мекунанд. Шумо занг занед ва бо худи савдогар нарху наво карда сипас харидорӣ намоед. ина марҳамат ин мағозашон 91 тарафи мебелиш боша мағозашон 81. анамин якум этажи якум ошёнаи бинои Корвон Сития дӯстони азиз тарафи пажарка. чӣ тавре дида истодаед дар инамиҷа салони Сумайя навистагиай ва инамиҷа даромадгоҳай. марҳамат ина сандуқҳои хушрӯ дар берун истодагиай ва инчунин курпачаворӣ ҳаст. як видео пеш пурратар ман нишон додум. дӯстони азиз дар видеои оянда шуморо интизор мешаванам. хел нарху навои мебелҳои новинка каталогҳои новинка аз рӯи мебел шумо метавонед интихоб кунед. ина ин беларускияй рости 8000 буд ба фикри комплекташ. материалаш аҷоиб хушрӯай бо нархи асосиша аз худи фурӯшанда аниқ кунед занг зада, барое ки ҳамеша ҳангоми саршавии видео буд ҳамеша нархша запис накарда будам. ҳозир видеоро гӯш кардам, запис кардагӣ набудам, вале дигар нархош ҳаст ва дар видеои оянда бисёр ай мебелҳо ҳамаша бо пурра якта ба якта ба шумо нишон медиҳам. ана ин шкафкӯпаи мада писанд омад. и беҳад ваяй баршам калонай хучам баландишам ҳама ҷош хушрӯ барои агар комплектша харед мисол дивану оинаву дигараш кати харед и 6000 сомон меиста. вале агар ҳамин шкафкӯпаи хуча тоқа бихаред ира 2800 сомон гуфтанд ва и ҳозир пурра тайёр шудагӣ нестай. дар байни пурра оинаи ба қад мебиёя. бисёр ба ман маъқул шид барое ки паҳми хушрӯвай дурӯнош шумо курпачаам метавонед таҳ карда. бисёриё мехоҳанд ки дар ҳамқи шкафҳои калон як тарафша ҷои курпача кунанд. ина бинед материалша материали нағзай чӣ хеле ки ба мо фаҳмонданд. ҳозир и пурра нестай байнида бо оина мечаспонем гуфтанд амхел хулас амхел 2800 сомон анамин шкафкӯпе. комплектша гиред 6000 сомон. оз яктаи дига вайша нишон метим мебела. ана ира бинед ина шифонераш 2400 сомон. агар комплект гиред дивану вай дора 4000 сомон мешавад. диван оина ва тумбучкош ахудаш тоқа бошад 2400 сомон. марҳамат дар кор бошад. видеои ояндаро нигоҳ кунед. бо пурратар маълумот дастай дар бораи мебелҳо дар бораи новинкаҳо. хулас дӯстони азиз хонаободу сарбаланд бошед ва видеоҳои моро интизор гардед. хайр.